зургӯӣ, таҳқир, пасзанӣ ва таҳдид. маҷмӯи инҳо буллинг ё озордиҳӣ ном доранд ва аз 52 то 60% ҷавонону наврасон бо чунин бархурд рӯбарӯ мешаванд. гоҳи ин ҳолат онҳоро ба худкушӣ ҳам мерасонад. аслан тарҷумаи буллинг ба тоҷикӣ буққагарӣ аст ва дар форсӣ онро қулдурӣ ё муштзурӣ меноманд. дар бораи ҳамин падида дар Тоҷикистон бори аввал раҳнамои таҳия ва пазируфта шуд, ки бояд аз он дар мактабҳо пешгирӣ шавад. ин дастурамал барои омӯзгорон роҳбарияти муассисаи таълимӣ як маводи иловагӣ мебошад, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бори аввал чунин ҳуҷҷат дар самти озордӣ ва киберозордӣ қабул карда шудааст. тавассути санади мазкур омӯзгорон огоҳ мешаванд, ки озордии чист, киберозордии чист ва чӣ хел бо ин зуҳурот мубориза бурдан зарур аст. ва бо аслан субъекти озордӣ ва киберозордӣ дар муассисаҳои таълимӣ хонандагон мебошанд ва дар ҳолате ки ин корро пешгирӣ накунем, хонандагон метавонанд ба таълим рӯ набиёранд, аз дарс даст кашанд ва то ҳатто ба худкушӣ рӯ биёранд. равоншиносон мегӯянд, таъсири озордиҳӣ ё буллинг мумкин аст, ки тамоми умр дар вуҷуди инсон монад. тавре тоҷикон мегӯянд, захми табар меравад, захми сухан на. Оно впоследствии всегда влияет на человека. Он дар натиҷа ҳамеша ба инсон таъсир мерасонад. дар озордиҳие, ки дар мактабҳо рух медиҳад, шоҳид нест. ҳама ҷабр дидаанд. ҳатто нафароне, ки хомӯшона назорат мекунанд, онҳо низ дар ин ҳолат ҷабр дида ҳастанд. ба он хотир, ки дар ин ҳолат намедонанд чӣ кор кунанд, аз кадом тараф ҷонибдорӣ кунанд. ва ин ташаббус хеле хуб аст. И это очень хорошая инициатива. равоншиносон меафзоянд, ки мушкили аслӣ амалӣ кардани талаботи ин дастур аст, зеро дар мактабҳо равоншиносони касбӣ намерасанд. маоши онҳо ночиз, вале корашон вазнин аст. масъули дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ ва яке аз таҳиягарони ин дастур мегӯяд, ҳоло спонсор меҷӯянд, ки он чоп ва паҳн карда шавад. ҳозир вақте ки мо бо кӯдакон суҳбат мекунем, мепурсем, онҳо ибрози ақида доранд, ки дар мактаб на ҳама вақт худро дар бехатарӣ ҳифз мекунанд, чунки ҳам аз тарафи муаллимон, ҳам аз тарафи калонсолтарон, синфҳои болои, ҳам аз тарафи намояндагони вазорати корҳои дохилӣ, ки нозир ҳастанду ба мактабҳо ташриф меоранд, рейдҳо мегузаронанд, онҳо ба як фишор, таҳдидҳо дучор мешаванд. Масалан, сумкаҳошонро, ҷуздонҳояшонро мекобанду маводҳои шахсӣ, моликияти шахсии онҳоро мегиранд, ё ин ки шикоятҳо оид ба баланд будани мӯй ё сару либос, истифодаи ягон ҳатто вақте ки наушник аз сумкаҳо, ҷуздонҳои толибилмон меёбанд, ягон чораҳои ҷавобгирӣ ё ин ки фишор нисбати талабаҳон татбиқ мекунанд. самадова гуфт, ин дастур ҳузури намояндагони мақомоти қудратӣ дар дарсҳоро ҳамчун буллинг фаро намегирад, зеро қонунгузории Тоҷикистон барои пешгирӣ аз ҷиноят иҷоза додааст, ки бо мактабхонҳо кор кунанд. дастури зидди буққагарӣ дар ҳоле аз сӯи вазорати маориф ва илм дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ бо пуштибонии оҷонсии рушди байналмилалии Иёлоти Муттаҳида омода шудааст, ки солҳои ахир мавридҳои хушунату корзанӣ дар мактабҳо ва озордиҳии онлайнӣ дар интернет ба авҷи худ расидааст.